рӯзгори Мадина Холова, сокини 28-солаи ноҳияи Ваҳдат, мисли ҳуҷраи зисташ муаллақ аст. Мадина дар 16-солагӣ издивоҷ кард ва пас аз 9 соли ҳамзисти бо шавҳар бо 3 фарзанд аз ҳам ҷудо шуданд. пас аз ҷанҷолу баҳсҳои тӯлонӣ бо қарори додгоҳ, Мадина ва 3 фарзандашро дар манзили хонаводаи шавҳар маскун карданд. бо ин иқдом ба оташи хушунати хонаводаи шавҳар бар сари Мадина ва кӯдаконаш равған рехтанд. вақте ки маскун кардам, инёро надодан, суду судбозӣ кардан, ҷанҷол кардан, бисёр гап хабар кардан. вақте ки маскун кардан, ресимчома бурида партофтам. омада шиштум, вақте ки омадам шиштум, вай оилаш буромада рафт, бо мара ҳамихе кардоштан ки бурора. рӯзе меша ки треза мешканан, рӯзе меша ки равғано мерезан, рӯзе мешава ки зинапояма мегиран, бе зинапоя да боло рус мекунем. иттиҳомоти Мадинаро хонаводаи шавҳар, махсусан хушдомани собиқаш рад мекунад ва аммо мегӯяд ҳузури Мадина дар манзилашон ки бо заҳматҳои зиёд бунёд кардаанд, ӯро ноҳинҷор ва зиндагиашонро ноором сохтааст. мара ов наметӣ, ман наметум та гуфтам, мара ҳама суд омад шуно гуфт ина хола айми ҷоису намоша гузаштанӣ наёя гуфт анам як ҳафта қити мера телефон мекана, мебини ки Малиса омад ба сарма, мебини чӣ ка омад. хо гуфту Малиса мара чӣ мекана, ман модараш мешавам, ягон гапи хато задам, ман ямихе гуноҳ кареза гуноҳ шуда куни лиҷ мегара, сари лиҷ мегара, русворӣ мегара. ман намехоҳам, ман ҳамин диданаш намехоҳам. вале наворҳои пинҳонӣ сабткардаи Мадина мавриди ҳамла ва хушунат қарор гирифтани ӯ ва фарзандонаш аз сӯи хонаводаи шавҳарро таъид мекунад. Мадина ба ин далел бештарини вақт ва рӯзҳоро дар манзили дуутоқии модари худ мегузаронад. ҷора 3 кӯдак дора, якта боша ман соҳибшам, дута боша соҳиб, 3 та худаш қати 4 як оили калона мисол 4 Мадина барои пешбурди зиндагии худ ва фарзандонаш каме молу матоъ аз бозор мехарад ва дар бадари манзили мардум мегардаду мефурӯшад. баъзан маврид бар ивази чанд пул хонаҳои мардумро тамиз мекунад, аммо ҳоло дар андешаи дубора шавҳар кардан нест. бисёрам ба 3 кӯдаки мегирад, бисёрам меган серано як бор ам кӯдаки мара гӯя хез кӯдак тагиро ки хез дарша як калима гапиш зиёдтия уже. ӯ падари худшон зама кушта меги падарша барои тарбия барои рои худаш гуфтааста. шуи мардум ки гӯя намеги барои тарбияи худаш гуфтааста. меги кӯдаки мара чашми дида надорад. дар маҳалле ки Мадина зиндагӣ дорад, чанд хонаводаи дигар низ мушкили маскун кардани келин дар хонаи волидайни шавҳарро доранд. раиси маҳаллаи Чудқайшаи шаҳри Ваҳдат мегӯяд, хушунати занҳо пас аз пошхӯрии хонавода маҳз ба дунболи маскун кардани онҳо шурӯъ шуда ва афзоиш меёбад. ҳарча маскун шуда хай омада дуташ зиндагӣ кеса якча тамом намемонад наздикшавам хонада. маркази худшиносии шаҳри Душанбе дар пайи як таҳқиқот мушаххас кардааст ки баҳсҳои хонаводагӣ ва хушунат дар оилаҳо бештар дар навоҳии тобеи марказ, махсусан ноҳияҳои Ваҳдат, Варзоб ва Рӯдакӣ сабт шудааст. ҳар моҳ ба ин марказ бештар аз 100 нафар дар робита ба хушунат ва баҳсҳои хонаводагӣ муроҷиат мекарданд. албатта шумо тасаввур кунед ки ҳамин хонада зан бо кӯдакашон меистад ва ин мардак бо як зани нав меорад ва ин албатта як ҳолати равонӣ нодуруст ҳаст. дар ҳоле ки қарори маскун кардани занҳо дар манзили хонаводаи шавҳари собиқ боиси афзоиши хушунат ва баҳсҳои шадиди оилавӣ шудааст, парлумони Тоҷикистон тасмим дорад ба кодекси оила тағйирот ворид кунад. як ҷузъи аслии ин тағйирот марбут ба сукунати занҳои танҳомонда дар оилаҳои шавҳари собиқ аст ва қаҳрамони мо Мадина умед дорад ки ин тасмими парлумон боиси ҳалли мушкилоти хонаводагӣ ва раҳо шудани ӯ ва фарзандонаш аз хушунати хонаводаи шавҳари собиқаш мегардад.